ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистон. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои ҳархела арзона мондагем. Дар навори имрӯза ҳастаи мошинҳои Opel Astra F Caravan ва Daewoo Nexi, Opel Astra F Hatchback. бардоро якчанд намуди мошинҳоро мондагем. Сечкаам ҳастаи бардоро ваз 2107 ҳам ҳастаи бардоро. Видеоро то охириша тамошо кунед, дар видео навор лайкҳоро бизанед ва дар комментария мошина мехозед ки тона бинависед. мо ҳамон намуди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем ва бардоро асаре ки шумо хоҳиш менем ки дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунем. ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экраномадагӣ дар WhatsApp ё имои мо сурат ва маълумотшо равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. саломат ва зинда бошед. бардоро аз ҳар якдуми шумо хоҳиш менем ки лайкҳоро дариқ надоред, лайкҳоро бизанед, видеоро падалиста кунед дар имо, WhatsApp ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Daewoo Nexi мебошад ки соли бариш 1996, объеми мотор 1.6, сӯзиш воридиш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, балонош 60%. мотори Opel утилизация дорад, ҳуҷҷатош будшидаги мошин срожна фурӯшия сум дар кушига, ба ҳамин сабаб мефурӯшаша. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 13500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгир кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунед. барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати дороҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад. Самиюван барои онҳое ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд. M+ Epimedium гардиши хунро хуб намуда барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. малҳами пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. кремфрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. равғани хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон амалӣ мешавад. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бариш 1998, объеми мотор 2.0, сӯзиш воридиш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, утилизация дорад, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин ҳама ҷош 100%, фақат мошина мегирӣ ҳамини, ягон расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 55000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. ва бардоро мошина касе бигира фоида мена. барои мошин ягон камдӣ надорад, задагӣ пӯстагӣ умуман надорад, ягон расход надорад, 100% ҳолати мошин. мошина метавонед бирен пеш бибинен, ҳайкнен, баъд бигиренша. мошина арзон мега ба сабаби срожна пул дар кушига, ба ҳамин сабаб мефурӯша. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи Caravan қарор дорад. соли бариш 1995, объеми мотор 1.6, сӯзиш воридиш бензин газ. коробка пердашаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. 4 балон, пачка, аккумулятор нав, ҳуҷҷатҳои солона дорад, утилизация дорад. чашкош умуман даридагӣ, варид кардагӣ нестай. мошин пӯсидагӣ умуман надорад. мошина айнол мотор кардагиян, як даст гаштагия. хулоса мошин 100% ба усто биё. харидор касе ки харидор боша, ба усто биё, проверка куна мошина. мошина касе бигира, раҳмат мега соҳиби мошин гуфтааст. ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. нарша 34000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео лайкҳоро бонед ва дар комментар ҳатман
ماشین میخواد که تو نامش بنویسیم ما هم نام ماشین را نوارهاش بسیارتر میکنیم. ماشین اوتیما بردار اوپل استرا اف می باشد که در کزوف خجیبه قرار دارد. سال بارش 1997 ابیای موتور 1.6 سوزش وریش بنزین коробка передашаш механикай ва дар инҷо соҳиб шуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, баллонош 60%, хадавои 100%, ҳама ҷои мошин 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нарша 40,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо. мошин алиш намешавад, толка сум. касоне ки ба пул харидор боше марҳамат рақамҳода занг бизанед. нарша 40,000 сомонӣ гуфтааст, боз савдоам мешавад. харидорро занг бизанед, бихаринша. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро ваз 2107 ва ҳуҷҷат надора, утилизатсия надора. нашоти маълумотш бардоро метавонед дар рақамҳои рӯи экран будага рақамҳои соҳибшавӣ занг бизанед, пирсон шавед, чунки ба мо рӯй накарданд, яъне ки маълумоти бештарша рӯй накарданд. фақат ҳуҷҷат, утилизатсия будшидагай надора ва ҳуҷҷат мене, утилизатсия мене. мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад. нарша 9000 гуфтааст, боз савдоам мешавад. бардоро касоне ки харидор метавонед занг бизанед, маълумотша дастрас кунед. мо да рӯй накарданд, маълумотша нафиристода, фақат гуфт касе харидор бошад занг бизанад, чун худмон ба телефон мегем. марҳамат, касоне ки харидор боше ваз 2107 занг бизанед, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран бихаринша ва бардоро дастгира фаромӯш насоед, лайкро бизанед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввала шида наворҳои моро тамошо кунед. салому алайкум бардаро. сирожна дукони фурӯшӣ дар бозори Кӯшониён. дукон 12 квадратай. нархш 110,000 сомонияй, нархи ахиршай. дукон ба мошинам алиш мешавад. ягон мошине боша ки 110,000 арзиш дошта бошад. Toyota Camry ам боша мешавад. мошин нав боша 110,000 арзанда боша. марҳамат, дукона тамошо кунед. дукона ба бору ба ҳама чизаш мақсад ки метан 110,000 сомонӣ нархи ахиршай ва 12 квадратай алиш мешавад ба мошинои Toyota Camry боша ё ҳамин мошиное ки 110,000 арзиш дошта боша. 12 квадратай бардоро. марҳамат, касоне ки дар кор боша, ин рақамҳои соҳибаш дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. марҳамат, занг бизанед, бихарен. дукон бениҳоят дукони хубай ва ба ҳамаи бору анҷомаш мақсад ки метан дукона. марҳамат, тамошо кунед ва нашоти маълумоти бисёраш марҳамат рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо телефон простои қатъи ҳам занг бизанед мешавад ва WhatsApp ҳам дора. марҳамат, занг бизанед, бихаринша. Чёрта бабу, пачка номера. мошини фурӯшии мо бардоро Opel Frontera мебошад ки соли бориш 2000 май абиёи мотор ДВД сӯзиш вориш газ. коробка передашаш механикай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки
ماشین در حالت بهترین قرار داره، یگام کمدی و رسخود نداره، سالانه حجت داره، اوتیلیزاسیا داره، بالونو نو بالونی زپاس هم داره. ماشین 92% بهترین حالتش همه جاش 100%. فقط ماشین میگیری های میکنی. ماشین قرار داره در ناحیه ورزاب نقش 45,000 سومونی گفته است که باز سودا هم میشود. رقم ها برای معلومات بیشتر در روی اکرانی ما و شما. بردار ماشین خوبه، کسی بگیره فایده مینه. ماشین یگام رسخود نداره، فقط میگیری های میکنی. مرحمت بردار کسانی که خریدار رقم های صاحبش در روی اکران زنگ بزنین بخرینشه. و بردار مرحمت رقم های دستیشون هم هست، رقم های واتساپ هم در روی اکران مراجعت کنین. و کدام از شما اگر ماشین فروشی چک داره برای فروختن، در رقم های کامنتری بدگی در واتساپ ما یا ایمو صورت و معلومات چه روان کنیم. ما در نوارهای آینده پیشکش خریدارو میکنیم بردارو. و نشاد لابوی نمود رکلام هم مرحمت مراجعت کنید در رقم های کامنتری بدگی در ایمو یا واتساپ ما. ماشین اوتی ما بردارو دایو نکسی می باشد که سالی بارش 1996 ابیو موتور 1.6 سوزش و ریش گاز. کاروبکا پیراشش مکانیکی و در اینجا صاحبش گفته است که ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار داره، حجت داره، اوتیلیزاسیا داره، بالونش 50%. ماشین حالتش خوبه. ماشین قرار داره در شهر دوشنبه، نرخش 12,000 سومونی گفته است که باز سودا هم می شود. رقم ها برای معلوماتی بیشتر در روی اکرانی ما و شما. بردارو در همین رقماش واتساپ هم هست. مرحمت کسانی که خریدار زنگ بزنین بخرینش. ماشین حالتش خوبه، حجت داره، اوتیلیزاسیا هست، همه طرفه 100% ماشین یگام کمدی و رسخود نداره، فقط ماشین میگیری های میکنی. مرحمت در رقم صاحبش در روی اکران در همین رقم واتساپ هم داره، زنگ بزنین بخرینش. ماشین البته ما بر راه خوندای پورتر یک می باشد که سالی بارش 2001 سوزش ورش دیزل، موتور 1.9 بی توربو، коробкаш механикаи балоно нав. портер қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нарша 52,000 сомонӣ гуфтесай. алиш ҳам мешава ба ягон опели астраҷӣ. утилизатсия надора, ҳуҷҷати солона надора, ҳолатиш хубай, фақат утилизатсия ва ҳуҷҷат мекунӣ. мошина дига тамом ягом расход наменӣ. марҳамат касе ки алишқ кардан ё ки ба сум, марҳамат рақамош дар рӯи экран занг бизанен бихаренша. ماشین البته ما بردار پلاستر اف میباشد که در کزوفی کاروان قرار دارد. سال بارش 1997 ابیای موتور 1.6 سوزش ورش بنزین گاز. коробка پیراشش مکانیکی و در اینجا صاحبش گفته است که ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، یگام کمدی و رسخود نداره. ماشین گرفتیم یه موهای کردیم، ماسک آمدیم، ماشین در خانه موندگی، حالتش خوبه. ماشین анада дари пеш электропакет ва дарои қафо ручной. касоне ки дар кор бошад дар рақамҳои рӯи экранбудагӣ дастишон ва ватсапшон ҳастай. марҳамат занг бизанед. ин бародар дар москвае мошина гирифтагӣ як моҳае кардагӣ, москва омдагӣ. марҳамат занг бизанед, маълумоти бештарша дастрас кунед. занг бизанед бародаро. мошин сирожна пул дар кушаga ба мин сабаб мефурӯшаша.
ماشین البته ما برای پلاسر اف میباشد که در کزوفی خجبه قرار دارد. سال بارش 1995 ابیای موتور یک شش سوزی شورش بنزین گاز коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камудиву расход надорад, утилизатсия дорад, мотор навкадагаи чашкош варид надорад, тамоман ҳолати мошинам хубай беҳтаринай. балоно 70-80% мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 26000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мову шумо бардоро дастгир кунед. дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкро бронед ва дар комментиҳояро ҳатман мошине мехозед ки тону номашо бинависед. мо ҳам намуди мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем.